салом дӯстон ва забономӯзони азиз, умедворам ки ҳолатон хуб аст, сиҳату саломат ва пур аз энержи бошед ва ногуфта намонад ки ин видео, ин дарс танҳо барои он нафароне ки забони англисиро умуман, яъне вабше намедонанд, яъне тасаввурот надоранд дар бораи забони англисӣ. ва инчунин ин видео тавсия дода мешавад барои он нафароне ки мехоҳанд ки забони англисиро ба дигарон омӯзонанд. дӯстон ва забономӯзони азиз, дар ин видео, дар ин дарс мехостам ки барои шумо бо як роҳи осон, қулай, ҷолиб 7-8 луғати забони англисиро омӯзонам ки бе хондан, бе навиштан дар хотири шумо меистад. хуб, дӯстон ва забономӯзони азиз, агар шумо ҳатто ҳам забони англисиро хондан, навиштан, ҳатто ҳарфашро ҳам надонед, ман умедворам ки ин 7-8 луғате ки ман барои шумо мефаҳмонам бо осонӣ ва қулай дар хотири шумо меистад. хуб, ҳар як луғатро дӯстони азиз ман подсказка, яъне шарҳ медиҳам, фикр мекунам дар хотири шумо меистад. хуб, let's start. рафтем. луғати якум. дар забони тоҷикӣ якто шеър ҳаст. мани зор ошиқи туям, мани зор ошиқи туям. маниро мегирем меистад, боқимондаашро яъне пок мекунем, ударид мекунем, фақат мани мемонад. мани, мани, мани. пул бо забони англисӣ пул, пул, маблағ. бо забони англисӣ чӣ мешавад? Money, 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 money. яке пулро фаромӯш кардед, ҳамин шеъри мани зор ошиқи туямро ба хотир биёред, маниро ҳамчун пул фаҳмед ва дар хотиртон истад. Money, money. луғати дуюм. ман ки, ман ки. маймун бо забони англисӣ чӣ мешавад? Monkey, monkey, monkey. яке фаромӯш кардед, аз худтон савол пурсед ки ман ки, яъне маймун мешавад? Monkey, monkey. луғати сеюм. хӯрок хӯрдед ё ош хӯрдед, ишкам сер шуд. аз шумо мепурсанд ки боз мехӯрӣ? шумо мегӯед ки бас, бас, яъне сер шудам, бас мегӯед. автобус бо забони англисӣ чӣ мешавад? Бас, бас, бас. яке фаромӯш кардед, яъне вақте ки хӯрок хӯрдед, ман бас мегӯед. ҳамин басро дар хотир доред ки бас мешавад автобус. луғати чорум. гов чӣ мехӯрад? гов. гов чӣ мехӯрад? дӯстони азиз, гов чӣ мехӯрад? алаф мехӯрад? боз чӣ мехӯрад? ка мехӯрад. ка. мумкин аз тарафи шумо коҳ гӯянд. ка. хуб, ка. мошин, мошин. бо забони англисӣ чӣ мешавад? Car, car, car. This is a car. ин мошин аст. Car. хуб, яке фаромӯш кардед, яъне гов чӣ мехӯрадро ба хотир мебиёред, яъне car, яъне мешавад мошин. хуб, луғати рақами 5. дӯстони азиз, заминро бо чӣ чуқур мекунанд ё ки заминро бо чӣ нарм мекунанд? бо кадом асбоб? чок, чок. хуб, бур бо забони англисӣ чӣ мешавад? бур. бур бо забони англисӣ мешавад чок, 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 чок. яке фаромӯш кардед, ҳамон асбобе ки мо заминро чуқур мекунем, ҳавоеро ба хотир биёред, яъне чок мешавад бур. This is a chalk. ин бур аст. окей? давом бахшед. бинем бо чӣ аст? хуб, як шахсе ки дӯстони азиз ҳама чиз дорад, яъне шароиташ хуб аст, ба дараҷаи олӣ аст, мошин дорад, хона дорад, ҳама чӣ дорад, мо вайро чӣ мегӯем? шахси бой, бой, бой мегӯем. бой, бой, бой. писар, мальчик ё бача мегӯянд. бо забони англисӣ чӣ мешавад? boy, boy, boy. яке писарро фаромӯш кардед, яъне гуфтани англисиашро, ҳамон шахси сарватманд, шахси доро, boy мегӯем. ман boy. ҳавоеро дар хотир биёред, яъне boy мешавад писар, писар, boy, boy. хуб, ва луғати дигар.
луғати шашум. дӯстони азиз, ҳарфи дуюми алифбои забони англисӣ ин би мебошад. би. хуб, ору бо забони англисӣ мешавад би. This is a bee. ин ору аст ё занбур мегӯяд, занбур. хуб, яке занбурро фаромӯш кардед, оруро. ҳарфи дуюми алифбои забони англисиро дар хотир биёред. би мегӯяд, би мешавад ору. би. ору чӣ мешавад? би. аҳсан. хуб, дӯстон ва забономӯзони азиз, ман ин буд якчанд луғатҳои забони англисӣ бо методҳои осон ва ҷолиб. агар чунин метод, чунин роҳи омӯзиши забони англисӣ барои шумо писанд омада бошад, агар ин видео барои шумо маъқул шуда бошад, барои шумо ягон фоида дода бошад, фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва гӯед ки оё мо боз чунин роҳи омӯзишро барои шумо пешкаш кунем ё на. оё омӯхтани луғати забони англисӣ тавассути чунин метод, усул хуб аст ё не? фикру ақидаи худро дӯстони азиз дар комментария нависед. дӯстон ва забономӯзони азиз, ман умедворам ки ин видео, ин дарс барои шумо писанд омада бошад ва барои шумо ягон фоида бахшида бошад. умедворам ки ин видео барои шумо ҷолиб буд ва умедворам ки шумо аз ин видео ягон чиз омӯхтед, ягон чиз баҳра бурдед ва фоида гирифтед. агар ин видео барои шумо писанд омада бошад, ба ёру рафиқонатон фирстонед ва онҳо ҳам забондон гарданд, чунки мегӯянд ки забондонӣ ҷаҳондонӣ. то дарси оянда худро эҳтиёт кунед. дар амони худо бошед. бай.